Амада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо муаллифи ин канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи як кори хеле ҳам аҷибе ки тақрибан ҳамаро ба ҳайрат овард. Ман хостам дар ин бора видео кунам аз хотири оне ки боварии на он қадар зиёд доштам ба оне ки ҳоло ҳам дар ҳамин аср, дар асре ки маълумот барои ҳамагон дастрас аст, ба мисли пешинаҳо шарт нестае ки китобхона равӣ. Бовар карда наметонистам ки ҳоло ҳам ягон шахсе пайдо мешавад ки сурх шудани моҳтоба, ки ин кор ба наздикӣ шид. Ман намедонам видео кай меборад. Дар умум дар ҳамин моҳи сентябри соли 2025 сирх шидани моҳа баробар ба оне кунад ки моҳа гирифтан, моҳа азоб додан ва ё ин ки агар диёд дошта бошен дар вақтҳои пеш дега косаву таваққу чиёра кувалшаб мекардан, дар ҳолате ки баръакс бо офтоб мешид. ва дар инҷа гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна ин кор рух метиҳад. Барои чӣ ба кампиравсонаҳо бовар кардан дар кор нест ва дар умум кампиравсонаҳо кадомҳоянд? Лайктона аванс монем бародаро, баъд ки видео маъқул нашид дар охири видео лайкотона бигирин. ин корро бисёр одамо дар кишварҳои ҷаҳон дидан, агар ки ҷоҳошон ба мисли шаҳре ки ман қарор дорам дар он вақт абрӣ набуд. Шумо бинависед дар комментария ки дар кадом минтақаем ва аз куҷо шумо ин ҳодисаро дида тонистин. Ва шахсое ки дар Америка набошанд ва хоҳиши Америка рафтан дошта бошанд, Амрико ҳар сола грин карта пешниҳод мекунад бародаро. Грин карта аниқтараш лотареяи грин карта. Тариқи тасодуфӣ ту метони лотарея охи ҳамчун лотарея грин карта бурд кунӣ. Яъне ки грин картаи қадами хеле ҳам наздик барои шаҳрвандии Амрикоро ба даст овардане. Ҳар сол шумо метонед ки иштирок кунед дар ин бозӣ ва соҳиби ин грин карта шавен. Чӣ гунаи кора кардан дар кора? Агар ки шумо худтон битонен марҳамат пур кунед, шанса аз даст натиҳен. ва агар ки шумо худтон натонед номнавис карда дар ин кор, метонед ки ба мо муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экрани шумо навишта шудагиай ватсапай. Мо ин корро аз тани шумо мекунем. Ва албатта ки айни замон сар шидагӣ нестай. Мо пешакӣ номнавис мекунем, навбатда мемонем то ин ки агар вақте ки сар шид хоҳишмандо зиёд мешавад, дар он вақт мумкине ки навбаттон нараса. Агар ки шумо ҳоло худтонро дар навбат мондагӣ бошен, вақти шурӯъ шидан аввалан аз шумо сар мекунем, яъне ки мувофиқи рӯйхат. Рақамҳо дар болои экран. давом метиҳем барномаро. ман фикр мекунам ёд дорен поколенияҳои болоӣ бошанд. Мардум дега косаву таваққу чӣ чизе ки дар хонашон доштанд, ҳамаша кувалшаб мекарданд. ман намедонам ки он пасудҳо чӣ гуноҳ доштанд, лекин ҳамин корҳоро мекарданд. Ки ёд дорад дар комментария бинависен, мо бибинем шумораи шумора, ё ин ки тавассути лайкҳо нишон бидиҳед. Акнун одамое ки надида бошанд агар чунин ҳолатҳоро, шумо метавонед ки бишнавен аз дигар одамое ки ба мисли гуфтам бародарое ки расмҳои ҳамин моҳароӣ карда, смайликҳои гирьяроӣ карданд ки анаҳа моҳа гирифтан, дигараш достонҳои ҳамин хел афсонаҳои ҳамин хел кампиравсонаҳое ҳастае ки моҳа азоб метиҳанд. савол метиҳад ки азоб метиҳад? ва баъзи одамое ки ин афсонаҳоро мебофанд камтарак бо ақлошона рост мекунанд ва мегӯянд ки худованд, яъне ки Аллоҳ гӯё ки моҳ ё ин ки офтоба ба хотири гуноҳҳои одамо азоб медода боша. кӯтоҳак дар ин бора дин чӣ мегӯяд? На аз моҳ, на аз офтоб ягонташ барои азоб додан барои гуноҳҳои банда ё ин ки барои гуноҳҳои банда ин корҳо рух наметиҳанд. ира дини мо мегӯяд. дуюмаш, паёнбармон дар ин ҳолат намоз мехонд, дуо мекард. яъне ки метавонед намоз хонед. барои чӣ? барои он хотире ки ҳамин сирхӣ ё ин ки ҳамин доғ ё ин ки ҳамин сиёҳие ки барои баъзиҳо мегӯянд гирифта шуд, бартараф шиданаш? Не, ба мисли дигар ибодатҳо, ба хотири шукрона кардан аз Аллоҳ ки мо ҳастем, мо вуҷуд дорем, коинот вуҷуд дорад ва як бори дига ин корҳо қудрати Аллоҳ ба мо нишон метиҳад. барои сипос аз Аллоҳ, на барои он хотире ки ин доғи сирх гум шавад. акнун дар ин ҳолат мегзарем ба тарафи илми дунявӣ ки ира чӣ гуна мешава фаҳмонида. ба забони оддӣ бародаро, ман ҳамчунин дар рӯи экран шумода расморо ҳоло нишон метиҳем. хуб ба диққат ҳам гӯш кунед дӯсто, ҳам тамошо кунед. ман намоиш метиҳем. тамоми сайёраву ситораҳое ки дар коинот вуҷуд доранд, ба амри парвардигор уно чарх мезананд ва ҳамаи чарх задану давр задан аз ҷониби Аллоҳ ҳамин гунаи сохта шудагие ки вуҷуд доштани худи коинот аз ҳамин вобастае, вуҷуд доштани мову шумо аз ҳамин вобастаем. агар ягон тайҳаму тағйир ёбад, дигаргун шава,
аз ҳадди бад дур ва аз ҳадди бад наздик шава ё ки аз ҳадди бад сахттар ё ин ки остатар давр зана, вуҷуд доштани мо барҳам мехӯрад. яъне ки дунёро ба охир расондан барои Аллоҳ хеле ҳам оддия. Як суръати як таша тағйир метиҳад, тамом. яъне ки инам боз тасдиқ мекунад қудрати Аллоҳа ва мо дар чунин корҳоро дидан дегу сангу косара набояд бишканем. Сипос аз Аллоҳ кунем ва бозам боваримон ҷиддитару сахттар шавад ба қудрати ӯ. хуб, шурӯъ мекунем барои фаҳмондан аз нигоҳи илми дунявӣ. хуб, чӣ гуна мешава ин кор? Чӣ гунае ки дар аввал гуфтем, тамоми сайёраву ситораҳое ки дар рӯи замин ҳастанд чарх мезананд ва дар ҳамин ҳолат, яъне ки ҳамин вақте ки ҳамин кор рух дод, ҳамин чарх задан чӣ гуна шуд? Дар ҳолати чарх задан моҳ, офтоб ва замин ҳамин гунаи туғрӣ шуданд ки дар як хати рост қарор гирифтанд. ҳоло ма дар рӯи экран шумода мебарорам, нишон метиҳам. офтоб равшанӣ метиҳад. дар ҳолате ки ино дар як хати рост қарор мегиранд, замин миёни офтобу моҳ мешавад ки дар ин сурат рӯшноии офтоб ба замин бармехӯрад ва сабаби оне мешавад ки моҳ дар тарафи соягӣ монад. дар ҳолате ки рӯшноии офтоб ки ба моҳ нарасид, сояи замин болои ӯ шид, ӯ метавонад ки чӣ? торик шавад. лекин савол дар инҷа ба миён меояд ки мо дар бораи сарх шуданаш гуфтаистем. чаро сарх шуд? гап дар сари оне ҳастае ки дар бораи спектр цветов мегӯянд, яъне ки рангҳое ки агар шумо бинен дар табиат асосан рангҳое ҳастае ки дар радуга баъди борон боридан пайдо мешавад. дидагиен ана ҳамун рангҳо чакраҳои бороне ки дар рӯи баргҳо аҳамият доден, агар ҳамин радуга баъди борон мешавад. дар болои баргҳо, дар болои ҳамин чизҳо чакраҳои об ки ҳастанд, ба мисли як чакраи об ба мисли ҳар як шишачаҳое мешавад ки метавонанд отражение битиҳанд. мисол агар ту дар як шишаи кулула мисол лазера дошти ё ин ки фонарика дошти, аз он тараф спектри рангҳоро мебарорад. яъне ки ҳамин чакраҳои об ба мисли ҳамун пораҳои шишае кор мекунанд ки дар натиҷа офтоб вақте ки рӯшноӣ мекунад баъди борон ба ино бармехӯранд ва ин чакраҳо дар навбати худшон спектри рангҳоро мебароранд. яъне ки рангҳое ки мо дар радуга мебинем, ин рангҳои табиӣ ҳастае ки дар табиат ҳамин қадар шумораи рангҳо вуҷуд доранд. аз дигар рангҳое ки мо дар ҳаёт дорем ва истифода мебарем, дар натиҷа омехта кардани дигар рангҳо ба вуҷуд омадагиае. яъне ки ин кӯтоҳ дар бораи ранг буд, чунки ира донистан зарурае, барои он хотире ки мо маҳз дар бораи ранг гап мезанем ки барои чӣ хотир соя шуд, ба хотире ки замин миён истод соя шуд моҳ. лекин барои чӣ сарх шуд? инҷа дар бораи азоб додан, гирифтан, дар умум гирифтан мегӯянд. гирифтан яъне ки чӣ? хеле гап нест барозоро. гӯш кунед чӣ гап мешавад. шӯълаи офтоб яъне ки равшании офтоб тавассути атмосфераи замин мегзарад ки дар натиҷа ҳамин гуна рангҳое ки дар аввал гуфтем ба вуҷуд меоянд, лекин сабзу кабуташ паҳн мешаванд. ранги сархаш бошо боқӣ мемонад. тавассути атмосфера, замин атмосфера дорад. албатта ки ина бо донистан дар кора, касе ки медона шарт нест ки ма дар ҷа бо дуроз дар бораи гап занам. мераса чӣ гунае ки ма шумо да бо нишон метем, бозам фаҳмотар шава. дар кадр як бор дигар нигоҳ кунем. бо мераса ба моҳ ки дар натиҷа ин ранги сурх буд ку моҳ шакли сирх мегирад. агар ки аҳамият додагӣ бошен, ҳамин кор дар як замон яке намешавад, оҳиста оҳиста мешавад. дуруст? яъне ки чӣ гап мешавад? дар ҳолате ки чарх задаистае замин, моҳ, офтоб дар ҳамин як лини қатор шудаистанд. наздик шудан мегирад, соя шудан оҳиста оҳиста шурӯъ шудан мегирад. вақте ки дар як хати рост қарор мегиранд, соя пур мешавад, сирхи пур мешавад. баъдан бо чӣ? бо ҳаракат доранд ку ба амри парвардигор. бале, бо чӣ гунае ки пур шудагӣ буд, ҳамин гуна бо буд мешавад, меравад. барои ин кор рух додан ё ин ки ин кор бартараф шудан, шумо ягон кор карда наметонед. яъне ки мо бандаҳо ягон кор карда наметонем. на таваққу косамон, на гирьямон, на ягон кор. ин кори илоҳия, ин кори Аллоҳа. ҳамин гуна сохта шудагиае коинот, гардиши сайёраҳо, моҳ, замин, ситора, дигар ино рух метиҳанд бе таъсири мо бандаҳо. аммо чӣ кор карда метонем ҳамчун банда, ҳамчун шахси мусалмон? албатта ки Аллоҳ худаш мегӯяд ки бояд банда биомӯзад. дар бораи ино метонем биомӯзем, бихонем ва дар болои ҳамаи и бо як бор тасдиқ кунандаи қудрати Аллоҳае ки мо ба чашми худ метонем бинем ки чӣ гуна ин зоти пок ин қадар коиноти калон, ин қадар сайёраҳоро, ин қадар чизҳоро ба ҳаракат меорад ва чӣ гуна эффектҳое меорад ки мо бандаҳо ҳайрон мешем ва баъзеҳомон мерем дегу косаву таваққа чира шаташаб мекунем ки
албатта фаҳмиданаш душворе ки барои чӣ хайстхояам кард, чӣ ба ки сархшид. лекин бинен ки чӣ гуна сохта шудагиай. Чӣ спектри рангҳоро гуфтем, чӣ атмосфераи замина гуфтем, чӣ чизеро гуфтем ки дар умум илм муайянаш кардагиай, ҳамаи ира созандаш Аллоҳай. барои ҳам хотир ин нишондиҳандаи бозам қудрати Аллоҳай. Дар ин ҷа шарт нест ягон ваҳшатзада шидан, шарт нест дегу косаро пақа кардан, шарт нест доду вой кардан ки моҳа гирифтан ё ки моҳа азоб додан барои гуноҳи бандаҳо ё ин ки дигараш. Аз ҷумла бо офтобам. фикри ақидаихтонро дар комментария бинависен. Касе ки розиай ба фикрҳои ма лайк мондана фаромӯш накунен ва касе ки розӣ нестай метавонен ки бигзарен телеграм канали ма дар оҷа суҳбат кунем ва аз ҷумла бародаром ма виб канал телеграм канал дорам. Канали албатта ки маҳкамай, пардохти моҳона қатъи ворид мешавад уҷа, лекин ман фикр мекунам арзандаа. Албатта ки ҳар як одам чизе ки худаш дошта боша фикраш мекунад ки арзандаа, ай арзанда ҳаст ё ин ки нестай, шумо метавонед хулоса бирорен. Ман дар давоми ҳамин видео як порчаи видеоҳоро мегузорам, тамошо кунен чизҳое ки дар веб канал ҳаст, чӣ хели канал ҳастай ва агар ки маъқултон боша баъдан метавонен ки ба ссилкаи зери ҳамин видео буда бигзарен веб канал. Дар оҷа чӣ гуна видеоҳо мешава, марҳамат тамошо кунен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. аз чӣ гуна каналда шумо метавонед ворид шавен? Саволи хеле ҳам хубай. Чӣ гунае ки аллакай фаҳмиден веб каналам каналай ба мисли дигар каналҳое ки ма дорум, ба мисли дигар каналҳое ки дигар одамо дар интернет дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ доранд. Лекин фарқияти ин канали ма аз дигаро дар оне астае ки ин намуд видеоҳое ки ма дар веб канал мекунам умуман дар блогинги тоҷик нест. Ман дар ин сухани худам ҷавоб мегӯм, бидуроем бо баъдан мефаҳмед. Курсаводӣ мегӯям ку баъзеҳо курсаводӣ. Аз ҳамин ҷае ки мо аз як тараф медонем, маълумота дорем, ҳамзамон намедонем шаки чӣ гуфтем. Булбул дар қафасу қафас миёни оташ аст. Булбул сӯзаду қафас насӯзад аҷаб аст. чизе ки шумо дар ҳамин ҷа шунавиден, он чизе нестае ки чӣ гунаи садо дод. Дар канали Калонии Хидма ма чунин видеоҳоро намекунам. Барои мисол мо новостиро на танҳо дар бораш гап мезанем, а балки таҳлил мекунем ки дар новости чӣ гуна мардума метавонанд дурӯғ бигӯянд. Муҳофизат кард фурӯшандара, на ин ки ҳуҷум кард. Но дар саволи аввал ҳама донишҷӯ гуфтанд ки ҳамонай гунаҳгор ва ман хиёл мекунам ки бисёре аз шумо ҳам чунин фикр карданд дар аввал. Ва ин хатогии шумо нест, ин гуноҳи шумо нест. Ин чӣ гуна нишон додани худи новостиай ва ҳамун кружок беҳуда дар ӯ тараф мондагӣ набуд. Яъне ки ба тариқи телевизион новостӣ шуморо фиреб карданд. Чӣ гуна метавонанд ки тавассути новостӣ пропагандировать кунанд чизҳоеро ки дахудшон лозимай ва мехоҳанд ки тавассути идора кунанд бинандара ва роҳҳоеро ки чӣ гуна худта ҳифз кунӣ аз таъсири атрофӣ то ки ба ту таъсир нарасонанд. Ин одам бо як бор дига хотиррасон мекунад. Дар ҳМВД кор кардагӣ. Яъне ки дар ин ҷа ман гуфтам дар аввал ки усули нава истифода мебаранд. Ҳамин усули нав чӣ буд? Ин усули нав ку гадад кунед шумо хутон 5 сония метиҳем. Основной крючок дар ҳамин ҷа чӣ буд? 5 4 3 2 1 тарс. Дурӯғ гуфтан дар ҳаёт ҳамин қадар айби калонтарине ҳастае ки дигар айбҳои одам дар пеши ӯ ҳеҷай. Барои мисол агар шахс тара дурӯғ бига, ту наметавонӣ гуфта ки хай дурӯғ мега ӯ, лекин аз дигар тараф бачаи хубай ё ки духтари хубай. Не бародарҷон. Шахс вақте ки дурӯғ мега, бо ӯ ҳеҷ хел робита карда ту наметавонӣ. Чунки дурӯғ сабаби дигар мушкилиҳое мешавад ки ӯ бо ту метавона ин кора кунад. Ва бисёриҳои шумо барои ин кор розӣ мешавед. Ва дар канал ма чӣ кор мекунам? Ман намегӯям ки дурӯғгӯ хати ҷура наша. Ман дар бораи оне гап мезанам ки чӣ гуна ту дурӯғгӯро битонӣ муайян кунӣ, то ин ки дар фиребиш наафтӣ. Илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. Ва мувофиқи исследованияҳои учёниё танҳо 10% одаморо намешавад ки мағзи сарашона бушӯӣ. Боқӣ монда 90% ҳамашона имконият ҳастае ки ягон гунаи таъсир расонда битонӣ. Дар ҳаёти имрӯза мо бисёр навақиҳоеро мебинем ки аз тарафи ёру рафиқ, волидайн, фарзандо, акау додар, бегона худӣ фарқи надорад. бисёр навақиҳо нисбати шумо нисбати ягон шахси дига рух метиҳад ва шумо наметавонед фаҳмида ки чӣ гуна ҳамин одамо ҳаққа аз ботил фарқ карда наметавонанд ва тарафи ботил мешаванд дар ҷои ҳақ мондагӣ. нести фикр мекунӣ бест магар ту кури намебинӣ. Зеро дар ҳақиқатан чашмҳо кур намешаванд, балки дилҳое ки дар синаҳо ҳастанд кур мешаванд. Сар ақл дорад, гӯш шунавид, чашмош қади дидак, ақлаш плюс минус кард.
таҳлил кард, медонад ки ҳамин кор дар асл ҳаст, бо вуҷуди ин тарафгириш мекунад. Савол ба миён меяд ки мушкилӣ дар чие? И ба мисли оне ҳастае ки чӣ гуна одам метавонад сафеди аз сиёҳ фарқ накунад. Ва бале, ма дар бораи ана ҳамин бо таҳлил кардагим ки чӣ гуна одам метавонад ки дар аслам чӣ гуна ҳоло гуфтем сафеда дар назди одам барои чӣ чунин ноҳақиё мешавад? барои чӣ одам тарафи ботил меравад, тарафи ҳақ не, дидаву дониста? дар аслам дар назди одам ду чиза мемонанд ки яташ сафед яташ сиёҳ. чизи сафеда сиёҳ мега, сиёҳа сафед. мо онира гап мезанем ки чӣ мешавад сабаби чунин кор. ва тариқи ҳамин мо дар гузашта дар бораи тарс гап задем ки чӣ гуна одам маҷбур карданд ки аз ҳақ рӯ бигардонад. яъне ки ана ҳамин эксперименте ки дар ҳаминҷа гузаронда шид, мо чӣ гунае ки ман дар видеои пешина гуфтам ки ҳаррӯза дар ҳаёт рух мета, дар ҳаёти шумо рух додеста. дар нем блогерои мо рафтеста, не ки агар ягон кас не хеле кушода нагата намефаҳмӣ. вақте ки ту сабаби чунин кора медонӣ, бо чунин кор дучор намешавӣ. ва агар дучор шидӣ ҳам сипар ва ё ин ки яроқ дорӣ барои ин мушкилиро бартараф кардан. баъди тамошои ин видео барномаҳои криминалиро шумо метавонед дар ин канал тамошо кунед, на танҳо ба хотири завқ ки шумо дар дигар каналҳо тамошо мекунед. дар веб канал ба ғайр аз завқу шавқ шумо бо метавонед ки дар ӯ биомӯзед. чира? дар таҳлили ҳодисаҳои криминалӣ шумо мефаҳмед ки чӣ гуна ҷинояткор ҳаракат мекунад ки дурӯғ бига муфаттиш нақапаш, лекин чӣ гуна муфаттиш ҳаракат мекунад ки дурӯғи ин ҷинояткора фош кунад. яъне ки ин гап дурӯға. яъне гунаҳгора дар асоси дурӯғаш меқапӣ ва дурӯға ҳамун гунаи мегирӣ ки тасдиқш карда бутонӣ. мешава ҳамин хеле гап зане ки худаш дурӯғи худша тасдиқ кунад. таҳлили чунин корҳо меравад. ба мисоли ҳодисае ки ба навакӣ гузаштагӣ буд, марде ки дар пушти мошин писарша ба қатл расонид, мо дар бораи чунин новостиҳо ҳам ту гап намезанем ва ғайбат намекунем ки ин одам чӣ кор кард, чӣ кор бояд намекард. балки мо онира гап мезанем ки чӣ гуна ояндаи кӯдака аз кӯдакиш бисозӣ ки на танҳо бо чунин корҳо гирифтор нашава ҳамун оила, балки ояндаи дурахшон доштагӣ боша худи ҳамин кӯдак. ин манзарра агар аз дур бинӣ, ҳам ту мегзарӣ мерай, ягон чизи ғайриоддӣ, ягон чизи ҷолиб барот нишон наметиҳад дар нигоҳи аввал. лекин вақте ки мо чиқиртар ба ин нигоҳ кунем, ҳолате буд ки аллакай ояндаи кӯдака муайян мекунад ки ӯ дар оянда кӣ мешава ва чӣ гуна мешава. душвортар нашава, оддитар карда гап занем. чӣ дидам ман аввал аз ин сар кунем? ҳатто ман суратам гирифтагиам. дар бораи одамое ки дар ҳаёт муваффақ шудагиянд, тиҷоратҳои худшона дора, мо гап намезанем барои он хотире ки тамошо карда оби даҳанат бичака. мо таҳлил мекунем нозукиҳои тиҷоратакӣ, чӣ гуна ти худат метавонӣ ин кора шурӯъ кунӣ. ҳар як чизое буданд ки унора арзиш медоданд. моментаҳо аз санг, аз чӯб, аз ҳар пинҳон кардагиай арзиша. ин тасдиқкунандаи арзиша. дар умум ин худаш фақат иваз мешавад. ҷай биту будани и беиваз и қадр надорад. ин қадр дорад дар ҳоли иваз шиданаш. барои мисол ту тиллиардери дар дунё ягон кас нест. савол ин қадр пайдо мекунад? бисёриҳо дар вақти оғоз кардан ягон кори худшон бо монеаҳое рӯбаро мешаванд ки сабаби ин монеаҳо шахсҳои атрофишонанд. як кас ба ҳолаш механда, як кас мега наметонӣ, як кас дига мега намешава. яъне ки ман гап мезанам дар бораи оне ки чӣ гуна сипар ту бояд дошта бошӣ ба зидди сухани атрофӣ, то ки ба ту таъсири бад нарасонаву тайрои хубат нагардӣ. нисбати одам моҳ давом кунад, сол давом кунад, чӣ гап мешава? фикр мекунӣ даҳшат мешава. аммо ҳоло бугум ки нисбати бисёриҳо тамоми умршон чунин корҳо давом кардагиак чӣ мегӯянд? биё хай ҳоло натарсонам то хайхтон баъд ҷавобша дар охири барнома мегирем. одамизод ҳамин хеле ҳастае ки дар сараш саволҳои ҷолибе пайдо мешавад ки наметавонад ҷавоби ӯро дарёфт карда ва аз ягон кас пурсида ҳам наметавонад, чунки медонад ки ҷавобш дода ё ин ки наметавонанд ва бисёриҳо агар ҷавоб дода натавонанд дар савол масхарат мекунанд, мегӯянд ки саволи ту беақлона аст. веб канал ҳамин гуна канале ҳастае ки ту метавонӣ ана ҳамун саволҳои ғайриоддита дар ҳамуҷа пурсӣ. ба ҳоло ҳеҷ кас намеханда. мо саволи туро мепазирем ва ҳаракат мекунем ки ҷавоб диҳем. албатта олим нестем, лекин ҳамон қадар маълумоте дорем ки ҷавоб диҳем. ба мисли саволи шудагие ки ақл дар дила ё ин ки дар сар. албатта ҳамагон шумо мегӯед ки бале дар сарай. лекин бародаре ки чунин савол додагиай далил овардагиаст аз Қуръони Карим ки дар дилай. лекин ма чунин ҷавоб метиҳем ки ҳам дар ин оят дуруст гуфта шудагиай, лекин бозам ҳам дар болои и ақл дар сарай, не ин ки дар дил.
чӣ гуна метавонад дар як вақт ҳам оят дуруст бошад, ки ин бародар ҳамчун далил овардагӣ, ва ҳам ақл дар дилу дар сар бошад. ҳамаира ма оддӣ карда фаҳмондагием. яъне ки шумо фаҳмидем дар умум дӯсто, ки дар ин VIP канали ма бо номи SM Palang VIP чӣ гуна видеоҳо мешавад. агар ки шумо дӯстдори чунин канал, чунин видеоҳо бошен, марҳамат метавонед ки обуна шавен ва на танҳо иҷа каналай бардоро, ҳамчунин гурӯҳ дора, ки шумо метавонед на танҳо фикрҳои худтона баён кунед оиди барномаҳо, балки суҳбати озод бигзаронед бо дигар обуначиҳо, ҳамчунин бо ман. шанса аз даст натиҳен. ҳаматонро интизорум. ҳамада хайр, то боздид дар VIP канал.